винетка гирифтан яъне ҳамун расме ки бо ҳамсинфҳо гирифта мешавад духтару бача якҷоя винетка ҳаром аст. ай бародари азиз, дар назди тамоми фуқаҳо ва муҷтаҳидини уммат расм гирифтан, аксбардорӣ кардан дар рӯи коғаз ҳаром ва ноҷоиз аст. ҳеҷ яке аз уламо ихтилофи назар надорад дар ин бора. винетка ки расм яъне ки аксбардорӣ ё ин ки расм дар рӯи коғаз ки ҳастай, аз ҳамин ҷиҳат мегӯем ки винетка гирифтан ҳаром ва ноҷоиз аст. илова бар ин ки дар винетка расм гирифтан дар рӯи коғаз ҳастай, илова бар ин расми занҳои бегона ҳастай дар уҷа ки гуноҳ болои гуноҳ зам мешавад. ҳар боре ки винеткаро ҳӯй кардӣ дар уҷа расми занҳои бегонаро тамошо мекунӣ ки ҳар бор барои ту гуноҳ навишта мешавад. хуб, дар масъалаи расм гирифтан ё ин ки наворбардорӣ кардан бо телефон, дар ин ихтилофи фуқаҳо вуҷуд дорад. баъзеҳо расм гирифтан ё наворбардорӣ кардан бо телефон ё камераро бинобар чанд шартҳои ҷоиз медонанд. хуб, ва аксари уламо ба ҳамин назария ҳастанд ки бинобар чанд шартҳои расм ё наворбардорӣ кардан ҷоиз, бинобар чанд шартҳое, ва ҳаминам баъзе фуқаҳо ҷоиз намедонанд. вале расм гирифтан дар рӯи коғаз, аксбардорӣ кардан дар рӯи коғаз ба иттифоқи тамоми фуқаҳо ҳаром ва ноҷоиз аст. дар винетка гирифтан гуфтем ки як гуноҳи дигар бозам мешавад ки дар уҷа расми занҳои бегона ҳастанд ки ҳар боре ки дар ура ту ҳӯй мекунӣ ҳамун расми зани бегонаро тамошо мекунӣ. хуб, бинобар ҳамин шумо аз винетка гирифтан парҳез бикунед. дар уҷа ҳар боре ки винеткаро ҳӯй кардӣ гуноҳ дар болои гуноҳ зам мешавад. расми занҳои бегона. бародари азиз, ман хитаб ба тоҷикӣ фаҳмондам ки мисол овардам ки як нафар, як марди бегона расми хоҳари тира бигира. ин мисоли фаразияе. агар мактаби миёнаро саҳеҳ хунда бошӣ, дуруст хунда бошӣ, аз ин гапоти хафа намеша. ин мисол аст, мисоли фаразӣ. барои ин намефаҳмӣ савияи дониш зери сифр ки ҳастай ва эътирозои ноҷо мекунӣ ва бадтамизию бадахлоқита нишон медиҳӣ. мисол овардам ки як марди бегона расми хоҳари тира бигираву ҳамин ҳар боре ки винеткаша ҳӯй бикуна хоҳари тира тамошо бикуна. ҳамин кор барои ту писанд ҳаст? ин мисоли фаразӣ буд, вале бадахлоқита